дар нуқтаи фурӯши сӯзишворӣ рақами 14 шаҳри ҳисор машғулияти тактикӣ оғоз шуд. аз рӯи сценарияи тарҳрезишуда дар нуқтаи нигоҳдории маводи сӯзишворӣ гӯё сӯхтор ба амал омад. дар ҷои ҳодиса парчам гузошта шуд ва навбатдор баробари қабули хабари сӯхтор бо хадамоти давлатии оташнишонӣ мухобира кард. хадамоти оташнишонӣ дар он парки бензинно сӯхтор ба амал омадааст. ҷамоати сомон деҳаи шуро сӯхтор ба амал омад. майдони нуқтаи сӯзишвориро тарк намоед. баъд аз хабаррасонӣ ба хадамоти давлатии оташнишонӣ, бахши ёрии таъҷилии тиббӣ ва шуъбаи кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Ҳисор таҳлияи одамон ва дур кардани мошинҳо аз майдони ҳодиса оғоз шуд. ёдрас мешавем, ки дар вақти ба амал омадани сӯхтор дар нуқтаи фурӯши сӯзишворӣ фаъол кардани муҳаррики воситаи нақлиёт манъ аст. аз ин рӯ кормандон мошинҳоро дар ҳолати хомӯш будани муҳаррик аз майдон берун мебаранд. барқ хомӯш ва роҳи даромад ба нуқтаи фурӯши сӯзишворӣ маҳкам карда шуд. то омадани қувваҳои хадамоти таъҷилии дахлдор, кормандони нуқтаи фурӯши сӯзишворӣ кӯшиш мекунанд оташро хомӯш намоянд. дар идомаи машқи тактикии омӯзишӣ, нақлиёти махсуси оташнишонӣ ба ҷои ҳодиса мерасад. дар назди ҳар нуқтаи фурӯши сӯзишворӣ қубурҳои обтаъминкунӣ ва обанборҳо барои хомӯш кардани сӯхтор пешбинӣ шудааст, ки мавҷудияти он дар вақти фаъолият ҳатмӣ мебошад. вақте оби захиравии мошини сӯхторхомӯшкунӣ ба анҷом мерасад, нақлиёти оташнишонӣ обро аз обанбор ва ё қубури обтаъминкунӣ гирифта ба мавзеи сӯхтор интиқол медиҳад. дар натиҷаи талошу заҳматҳои дастаҷамъона сӯхтори шартӣ дар нуқтаи фурӯши сӯзишворӣ хомӯш карда шуд. дар идомаи машқи тактикӣ, мутахассисони шуъбаи кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Ҳисор ва бахши ёрии таъҷилии тиббӣ пайи ҳам ба ҷои ҳодиса расиданд. ёдрас мешавем, ки сӯхтор чанд нафар хизматчиёни нуқтаи фурӯши сӯзишвориро маҷрӯҳ кард. нафароне, ки ҷароҳати вазнини ҷисмонӣ бардоштанд, бо мошини ёрии таъҷилии тиббӣ ба беморхона интиқол дода шуданд. мутахассисони шуъбаи кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Ҳисор бо истифода аз таҷҳизоти кории худ миқдори газ дар ҳаворо муайян карданд. миқдори гази пропан дар ҳаво агар аз 9% зиёд бошад, он гоҳ атроф хатарнок эълон карда мешавад. бо муайян кардани миқдори ками газ дар ҳаво, ин ҷо минтақаи бехавф дониста шуд. машқи тактикӣ ба анҷом расид ва масъулини ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди «Газпромнефт Тоҷикистон» ба иштирокчиёни фаъоли машғулияти омӯзишӣ тӯҳфаҳо тақдим карданд. мақсади асосии гузаронидани чунин машқҳо ин баланд бардоштани савияи дониши касбӣ, ҳам кормандони нуқтаи фурӯши сӯзишворӣ мебошад, ҳам хадамотҳои таъҷилӣ. дар ин замина ёдрас мекунем, ки ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди «Газпромнефт Тоҷикистон» ҳамасола барои таъмини бехатарии истеҳсолӣ зиёда аз 6 миллион сомонӣ маблағ сарф мекунад.